салом дӯстон, инак исми аввалин дастое ки плей-оффи якуми лигаи чемпионҳоро бо сари боло гузашта маълум гардид. Ҳамааш дар бозии дуюм ҳал гардид. Дар ҳар ду ҷуфте ки шаби гузашта бозиҳои ҷавобиро баргузор карданд, метавонист ҳангома рӯй диҳад. Аммо тоб дастаҳо ғалабаҳои бовариноки худро ба даст оварда ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёфтанд. Чун одат мо бозиҳои шаби гузаштаро бори дигар ба ёд меорем ва ду хабари муҳими дигар аст ки ҳатман аз он огаҳ шудани шумо лозим аст. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, чӣ хеле ки медонед баъди лигаи чемпионҳо ҳамавақт лигаи аврупо мегузарад ва имрӯз низ моро ҳатман тоб рақобатҳо интизор мебошанд. барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо шумо метавонед аз сарпарасти видеои мо ширкати 1x истифода баред. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. дар бозии марҳилаи 8-1 лигаи чемпионҳо миёни Реалу РБ Лейпциг ҳарчанд гумон мерафт ки олмониҳо дар Сантьяго Бернабеу азоб мекашанд, вале гапу кор куллан баръакс шуд. меҳмонони буқа бар муқобили соҳибони майдон ба дараҷаи зур бозӣ карданд ки баъзан мавридҳо дастаи Дон Карло дар замини хеш паршикаста менамуд. РБ Лейпциг асосан дар ин бозӣ аз нимаи аввал дар хатти дифоъ интизори имконияти аксулҳуҷум набуд ва ҷасурона ба ҳамла мешитофт. ҳарчанд ки талошҳои голзании Винисиус ва Беллингем аз Реал бебарор анҷом меёфт, вале то дақиқаи 60 аслан меҳмонон дар хатти ҳамла чақонтар буданд. зеро то як соати бозӣ Реал Мадрид ягон зарбаи рост ҷониби дарвоза надошту Хави Симонс бошад аз рӯи ин умур олмониҳоро пешсаф мекард. вале чӣ тавре мегӯянд, сатҳи дастаи Реал Мадрид ва бозингарони он боис шуд ки ҳисобро мадридиҳо кушоданд. баъди голи зебои Винисиус аз партофти Беллингем гумон мерафт ки дигар Реал Мадрид дарвозаи Пётр Гулачиро голборон мекунад, вале 3 дақиқа аз шодии мизбонон нагузашта буд ки шогирдони Марко Розе голи ҷавобӣ заданд. пештар аз ин муаллифи гол Винисиусро аз барои рафтори ғайриварзишӣ бояд ки ҳатто аз майдон меронданд, вале ӯ баръакс ба дастааш гол бахшид. мутаассифона барои дастаи олмониҳо баъди голи Вилли Орбан дигар талошҳои Лейпциг дар роҳи голзанӣ кор надод ва Реал Мадрид аз ҳисоби пирӯзии сафарӣ дар Олмон бо як азоб ҳам бошад рӯхати марҳилаи чорякниҳоиро ба даст овард. дар бораи РБ Лейпциг бошад танҳо инро метавон гуфт ки сатҳи бозингаронаш монеаи табдил додани афзалияти тактикӣ ба гол шуд. хулос ки кори хуби мураббигӣ ва дастаӣ бояд ки мухлисони бештарро гирди ин даста ҷамъ мурад, зеро на ҳар кас рафта дар замини дастаи шона ҷасуронаву бовиқор гарданшахӣ мекунад. пеш аз оғози гап сари бозии дигари марҳилаи 8-1 лигаи чемпионҳо хуб мешуд агар атрофи бозингари ҷавони дастаи Анчелоти чанд сухан дошта бошем. ин ҳам Арда Гулери Туркия аст ки баъди ҷароҳатҳои тӯлонӣ каман дар кам ба майдон меояд, вале дар Туркия вақти ками бозикуниаш ҳамагиро ба шур андохтааст. ба худи Ардаам албатта фурсатҳои тӯлонӣ истодан дар курсиҳои эҳтиётӣ на он қадар писанд аст. дар бозии зидди Лейпцигам албатта Арда бозиро аз канори майдон тамошо мекард. дар мавриди тақдири баъдии Арда дар худи Мадридам гуфтанд ки ё ӯро ба фурсатҳои баъдӣ дар дастаи асосӣ ҳифз мекунанд ё ки ин ҷавони туркиро ба иҷора равон мекунанд. баъди баромадани овозҳо атрофи равон кардани Гулер ба сафари хизматӣ аллаке хабаре омад ки Милан омодааст ӯро бигирад. Милан бо номи баланд мехоҳад бозингари бо истеъдоди дастаи шонаро ба иҷораи 2 сола гирад. ин мавсим Ардаи 19 сола ҳамагӣ 5 маротиба ба майдон омад ва дар умум 92 дақиқа бозӣ кардааст. хулосабарорӣ аз тақдири баъдии Арда он аст ки ин ҷавони туркӣ агар кори Фил Фоденро барояш намуна гирад ва имконияташро дар ҳайати асосӣ интизор шудан гирад, ҳатман ба чизе расида метавонад. вале агар то ҳол ту ба пояш нарасидаву аз ҳозир роҳбарияти Реалро безор кардан гирад, эҳтимол иҷораҳои ӯ ҳам ба мисоли саргузашти Мессии ҷопонӣ мешавад. дар хусуси Фил Фоден вақтҳои охир таърифу тавсифҳо зиёд шудааст ва ин то ба гӯши Флорентина Перес расид. Реал Мадрид ба футболбози бо истеъдоди англис мароғ зоҳир кардааст. баъди пирӯзӣ дар дербии Манчестери Фоденро беҳтарин бозингари лига дониста хизматҳояшро то ҳадди кайҳонӣ боло бардоштанд. дар рақобат зидди дастаи Тенхаг Фил воқеан ҳам бозиеро нишон дод ки дар бозор қурбашро бозам болотар бардошт. шумораи бозиҳои натиҷабахши ӯ албатта ки давра ба давра зиёд мешаванду дар системаи дастаи Сити ӯ яке аз нафарони калидӣ аст. маҳз барои сарҷамъ кардани чеҳраҳои беҳтарини футболи бошгоҳӣ Реал талош мекунад бо ҳар роҳи набошад Фоденро назди Беллингем биёрад.
пештар агар диққати Реал пурра ба самти Холланд буд, акнун ҳамлагари норвегӣ як андоза фаромӯш шуда барои бозингари мунтахаби Англия метавонанд то 100 миллион фунт пардохт намоянд. вале ин ҷо гап дар худи Фоден меравад ки магар ин дастпарвари Ман Сити розӣ аст то дастаи серпул ва беҳтарин мураббиро ба осонӣ раҳо кунад. аз ҷониби дигар вақти расидани пешниҳод аз дастаи Реал дигар набояд ҳафтаҳо рӯзо интизор шуд, зеро гузариш ба яке аз ду дастаи номӣ барои аксари бозингарони ҷаҳонӣ орзуи асосӣ аст. акнун мебинем ки худи Фоден ба ин таваҷҷӯҳ чӣ гуна вокуниш нишон медиҳад. дар ҳоле ки овозҳо аллакай худи тобистон Фодени 23-соларо ба Мадрид мебаранд, дасташ дар бозии ҷавобии 8-1 Лигаи Чемпионон сайри сабуке дошт. Ман Сити чӣ тавре дар сафар бе ягон камбудӣ ва дарди сари зиёдатӣ Копенгагенро 3-1 шикаст дод. дар варзишгоҳи Иттиҳодам бо чунин ҳисоб дастболо шуд. голзаниҳои Сити аз фурсатҳои аввали бозӣ сар шуда то дақиқаҳои даҳум аллакай ҳисоб 2-0 буд. голи ҷавобии Элюнуси дигар касеро натарсонид ва аллакай дар фурсатҳои иловашудаи қисми аввал Холланд ба ҳисоби рақобат нуқтаи ғафз гузошт. дар 45 дақиқаи баъдӣ бошад Пеп аз дасташ дигар чизи бузургеро талаб накард, зеро муҳим гардониндани дилхоҳ хатар аз назди дарвоза ва бо пирӯзӣ берун шудан аз майдон буд. дастаи Аздания дар марҳилаи гурӯҳӣ худи МЮ-ро ғам дода буд. дар сафар зидди Ман Ситии бузург чӣ кор ҳам карда метавонист. бохт бо ҳисоби 2-6 аз ҳисоби ду бозӣ онҳоро ба хона гусел кард, вале Гвардиола аллакай оиди бозии муҳимтарини дохилии зидди Ливерпул ба фикр фурӯ рафтааст. ҳарчанд ки ин рақобати сафариам бошад, бо вуҷуди осон паси сар шудани ин бозӣ ва ҷароҳатҳои зиёдатии дастаи клуб, кали зирак дар пойгаи қаҳрамонӣ аз ҳозир метавонад хурсандӣ кунад. дар Лигаи чемпионҳо бошад аз ҳозир корҳо ҳама садан. хулоса аз ҳоло сухан бораи требли навбатӣ Манчестер Сити меравад. шумо чӣ фикр доред дӯстон? онҳо метавонанд ду бор пайи ҳам требл кунанд? андешаҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом воридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.